Ассалому алайкум тамошобинони азизи шабакаи Маъмуразия. Имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ. Дар ин видео навор кардем гавҳои гусаладор, ғуноҷино, буқачаҳо, гусалаҳо, буқо барои бастан, буқои калони фарбе, яъда аспам даромадагия ваёрам навор кардем. Моли майда, гӯсфандои баҳрадор, савдошидагиз, барачаҳо ҳамаша навор кардем. Видеоро то охир тамошо кунед. маъқул боша лайк монед. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд ба канали мо обуна шавед. рафтем. марҳамат гови гусоладор сеимзой, гусолаш ғуноҷин 7-8 литр шир дорад. саҳару бега сеимзой дай нархша 14 000 мега савдо мешавад. бо 8000 бозор карда истад. 8000 ками камаш то 9000. 9000 8000 карда истад. гови гусаладори дигари сеимзод, гусолаш буқача, гусолаш думоҳай, шири шанқа 6 литр саҳару бега. нархша 11 та гуфтиян? 12. нархиш 12000 савдо мешавад. муомила дорад. ҳозирашта бозор ягон нарх кардагӣ нест. 12000 гуфтаи судагия. 6 литр шир саҳару бега, думоҳай, гусолаш буқача сеимзой. савдошид ме говча. гови ёши майда якумзой будааст. 4800 савдо шидагия агар раҳш дур боша. гусолаш ғуноҷин 2 литри 4 литр агар бития хубай. 4800 харидааст. но гови ҷӯшо бе гусола, гусолаш мурдааст. нобуд шидагия якумзойд 12000 мега нархша савдо мешавад. бозор 10000 9000 9000 ам пурсидагия. саҳару бега 5-6 литр шир. гови гусаладор пародаи маҳаллӣ нархша 10000 мега савдо мешавад. наи гусолаш. гусолаш ғуноҷин то сеим ё чорумзой 8000 бозор нарх карда истад. дуюмзой будааст. 6 литр шир дорад. саҳару бега 5-6 литр 10000 савдо мешавад. на гови қисири бе гусола ё 2 ё 3 зойдага аниқ намедонистааст. ҳозир қисир дани мамед нархша 8000 мега савдо мешавад. бозор ҳозирашта конкретна нарх кардагӣ нест. мол пародаш хубая, камтар харобтара. гови калони зотӣ 13000 мега нархша савдо мешавад. бо бисёр боша 1 зойдагия ё 2 зойдагиам нест. гови ёша метава, пародаш хубай. 10000 бозор карда истад мега. моли фарбе ай. гови буғоз будааст. 5 моҳа 6 моҳа 5 моҳа 6 моҳа буғоз 13000 савдо мешавад. 10 та бозор карда истад ҳозирашта. на гови қисир гови ёш метава. ягонта гусола кардагӣ нест мега. суништа гаранти дода наметавонам. 6000 мега нархша савдо мешавад. гов барои бонӣ аҳл боша барои мол карданам мешавад. 5000 бозор карда иста ҳозирашта додагиш нест. на гусалачора бинӣ ҳар душам буқачай. иш
ширам даркор нест, иш хони ширмак тавали 3000 меган савдо мешава бо бузур ҳар душа якҷоя 5200 сомонӣ кадааст 52 5200 ҳар душ якҷоя на аспи очабача якум бачаш будааст бачаш мода ҳай она бачаш нарша 13000 мега савдо мешава бозор 8000 пурсидаест ҳозирашта додагиш нест аспи гаравтия ғуноҷин барои мол кардан ғуноҷин пародашам созад бад нест 6000 мега савдо мешава 5200 5000 бозор пурсидаест ҳозирашта додагиш нест нархи манаи бухача 3200 ҳами бухачара бозор нарх кардааст ҳозирашта додагиш нест бухачаи карпат ира 5000 ҳозирашта нарх кардааст бозор додагиш нест тарғелди чи ира 4700 кадааст тарғела у карпатчара 5000 кадааст бозор дутта буқа барои бастан якташ карпат монанда дигариш сия хоб барои бастан 7000 меган савдо мешава бо бозор баланди 65 мегаи карпата кадагия 6000 пурсидагия 60 62 ҳар хел бозор ахта медонед баланди 65 поёнаш 6000 бозор кардааст ҳозирашта додагиш нест буқои калон дута буқаи калон будааст 10000 меган савдо мешава не дим шай 8500 бозор пурсидаест ҳозирашта додагиш нест 8500 барои бастанам мешава тайёр нест пайвияи ой тайёр нест буқа барои бастан 10500 нархиш савдо мешава 9500 бузург кардааст буқои акаи азизбек айшбек саторов 9 кадааст бузург буқа барои бастан насой боша خب منایش 10 تا 9 تا کداست اینوش اینوش 9000 سودا میشه و 8 نیم 84 کداست روزو سودا شده است اون بقا برای باستان فاربی آیو فاربی تیار نیست اینه که 8500 سومونی سودا شده است دتا بقای کارپا بقای کالون کالون وید شونم به حد خوشروه 14000 سومونی میگن هر یک تاشا سودا میشه چورده 14000 سومونی هر یک تاش سودا میشه بزرگ چند کدگیشه نفهمیدیم یکی از کلانترین بقای بزرگ 18000 میگه نقشه سودا میشه 14000 بزرگ کرده است وزیرش تو دودگیش نیست ترازو موندگی نیست ویسش آنید نمیدونه بقای کپوش تن شد زنم
14000 бозор кардааста. Ҳозирашда додагиш нест. Надатта бухои зотӣ. Калон. Бухои чорни пёстра. 45000 сомонӣ ҳардаш якҷоя савдо мешава. Бозорам ҳар чӣ кардааста, аниқша нагуфт чанд кадагиша. бозор ҳам калонтарин бухаи бозор ҳамин аст. буха барои бастан дуюм карата савдо шуд. Якум бор 9300 сом савдо шуд. 9600 сомон ӯзи фурӯхта. Акай Шерали. Най бухаи калона 15000 озир кардааста бозор. 15000 савдо доранд, додагиш нест ҳозираштан. савдо шуд нои гӯсфанди барадор 1790 сомонӣ савдо шуд. 10 сомониш кам 1800 барои мол кардан гирифт. Исиншам савдо шудааст. Исиншам ҳамун нарх буда. Хулас бунаиш сар меша. Ҳамаш барадор ай. Ҳамаш 10 сомиш кам 1800 сомонӣ. 1790 сомонӣ котара савдо шудагай. 5 та гӯсфанди барадор. Ҳамаш гӯсфандои ёша. Хароб айда просто. Ма барачо 800 сомонӣ калонош 709 майда ҳои капидоста. Савдо мешавам бо муомила дорам. Бозорам ҳар чӣ кадеста мен майдаша дошам 700 720 690 ҳар чӣ кадеста бозор. Ана қушхора бинед. Қушхора 5000 меган арша савдо мешава бо 3000 сомон бозор пирсидаста. ҳозирашта додагиш нест. Ака bir rasmi olay. На барача 800 сомонӣ савдо мешава. 7050 сомонӣ бозор кардааст. ҳозирашта додагиш нест. Барачо нои калониш 1000 сом 900 сом иш 700 сом савдо мешавам. Наиш пародаш 800 сом наи калониша кадааст. молҳои гаравчӣ